дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва мошинҳои фурӯшӣ ва дигар хабарҳо. Видеоро то охир тамошо кунед. кадоме дар видеои ман лайк мемонра, мо дуо мекунем ки пагоҳ соҳиби инам қадар пул шава ва проблемаҳошон тамом шава. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. мо бепул реклама мекунем, бепул. хонаи фурӯшӣ дар колхози Россия, деҳаи 1 май. дуэтажаи хона, 5 сотиқ замин, 7 дар хона. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. фақат медуроҳӣ зиндагӣ мекунӣ. бо ҳама шароиташ муҳайё. 2 ҳоҷатхона ва 2 ҳаммом дар дохили хона аст ва боз як ҳоҷатхонаи дигар дар берун ҳам доранд. як подвал. об ва светаш пастаяни мебошад. нархаш 800 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап ҳастад. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонамор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария бинависед. касе ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестанд, ҳатман дар канал обуна шавед ва як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. замини фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Файзобод. аз дарвозаи Кӯлоб 1 километр дур мебошад. 8 сотиқ замин. об ва светаш дар наздикии замин аст. нархаш 15500 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап ҳастад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Елок. хона дар лаби роҳи калон мебошад. 10 сотиқ замин, 4 дар хона ва 1 калидор. ҳаммом, ҳоҷатхона, кухни дар дохили хона мебошад. об ва светаш пастаяне ҳастад. ҳоҷатош 100% аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. нархаш 135000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап имо ҳастад. мошини фурӯшӣ Opel Sedan. соли бароришаш 96 сол. сӯзишвориаш газ ва бензин. коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дискаҳош қатъӣ, баллонош нав задагианд. 1 сола дакме дорад ва 4 моҳи дигар танировкаш. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархаш 26000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо.
ватсап ҳастай. мошини фурӯшӣ Мерседес Сечка. Соли бароришаш 98 сол. Сӯзишвориаш газ ва бензин. Гази Евро 4. Коробка передач автомат. Мошин рангаш сиёҳ. Документош бичидагиай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Кондитсионераш кор мекунад. нархаш 47500 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, имо ҳастанд. мошини фурӯшӣ Opel Astra G. соли бароришаш 99 сол. Сӯзишвориаш бензини холӣ. Объём мотор 1.6. Коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллонташ навай. Документош бичидагиай. нархаш 45000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап, имо ҳастанд. мошини фурӯшӣ Opel. соли бароришаш 92 сол. объём мотор 1.6. сӯзишвориаш газ ва бензин. коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. састаи мошин тенҷай. нархаш 21000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап ҳастанд. мошини фурӯшӣ ВАЗ 51. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. нархаш 16000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. варианти алишиам ҳастанд. бо мошини майда. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап ҳастанд. мошини фурӯшӣ Jeep Musso. соли бароришаш 97 сол. сӯзишвориаш дизел. коробка передач автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Моминобод. нархаш 25000 сомонӣ. срочно фурӯхта мешавад. агар ки шумо харидор бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. ватсап ҳастанд. мошини фурӯшӣ Зим. волгаи союзне. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. срочно фурӯхта мешавад. нархи мошин бо маслиҳат аст. агар шумо харидор бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед.
дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. Агар шумо лайк мондагӣ набошин, ҳатман дар видео лайк монед ва фикротона дар комментария бинависен. Видеоро паддилит сакинед. Пешакӣ ҳазор раҳмат. Хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошен. Аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. Хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда.